салом алайкум дӯстони азиз, ҳамватони гиромӣ. Ман Сайнур Даллабеков ҳастам. Хостам дар якчанд мавзӯъ ҳамроҳи шумо суҳбат кунем, зеро аллакай чиқдр ки шумо шоҳидед, кору фаъолиятҳои мо каме тағйир ёфтааст аз солҳои қабл ва дар аввал гуфтанӣ ҳастам, ки бародарони азиз, дӯстони гироми қадр, мо аллакай оиди мошинҳо суҳбат кардан мехоҳем ва компанияи худмонро кушодагӣ, яъне ки CD Motors Korea хизмати шумо ҳаст. Аз ин пас ман ба чӣ хотир хостам ба шумо расонам, зеро ки солҳои қабл чиқдре ки шумо шоҳидед, тақрибан 3-4 сол пеш ман видео карда ба шабакаҳои иҷтимоии Instagram, YouTube мегузоштам оиди мошинҳо, нарху навои мошинҳо дар Кореяи Ҷанубӣ. Ва бисёри шумо ба ман менависед, ки бародар, дӯсти азиз, мо мехоҳем мошин харидорӣ кунем ва чӣ гуна шарту шароитҳо дорад, ба ман пешниҳод мекардед. Ва ман ҳамон вақт ба шумо ҷавоб медодам, ки мутаассифона омода нестам барои тиҷорати мошин ва аз ин ҷо гирифта равон карда, зеро баъзе корҳои худро доштем. Ин гуна видеоҳо мекардам, ба шумо пешкаш мегардондам. ва инак бошад, дӯстони азиз, мо компанияи худмонро кушодем ва фаъолияти мошинро оғоз кардем. ҳар касе ки бошад оиди мошинҳо, мошин лозим бошад аз Кореяи Ҷанубӣ, марҳамат пешкаш кунед ва мо хизмат карда ба шумо бо сифати хуб ва як ҳамкории дӯстона ба шумо равон мекунем то Тоҷикистон ва ё Россия ва ё Имороту дигар Ӯзбекистону Қазоқистону Қирғизистон. ва дар як чизи дигаре ба шумо расонем, бародарони азиз, танҳо ба ман дахл дорад компанияне ки Instagram аста, Telegram ва дигар чизҳо, CD Motors Korea, ин аз ман аст ва ман дар ин ҷавоб гуфтан метавонам. Back too close, you ain't even know me. Trust my word is wrong, way back from the north. Me and the old, and then like they owe me. Gotta stay select, don't come on me, better come correct. If you like the way we lead, I'm gonna keep checking in the back of Louis V. ва монанди дигар шабакаҳое ки мисол шояд аз номи мо истифода мебаранд, шояд худро ҳамчун дӯсти мо пешниҳод мекунанд, шояд худро яке аз шарикҳои мо пешниҳод мекунанд, ба шумо ҳамкорӣ кардан да мо дахл надорад, бародарони азиз. Фақат Сайнур Даллабеков асланои аккаунти мо дар Instagram ва алоҳида мошинҳо CD Motors Korea. ин аз маст ва да мо дахл дорад, мо дар ин ҷавобгӯ ҳастем. Лутфан оиди Кореяи Ҷанубӣ бошад, саволу ҷавобҳо дар Сайнур Даллабеков нависед ва саволҳо бошад барои мошинҳо, лутфан дар CD Motors Korea нависед, ба шумо ҷавоб гардонда мерасонем. ва дӯстони азиз, бошанд касое ки ба тиҷорати мошин машғуланд, ҳамватанони худмончӣ дар дохили Тоҷикистон, чӣ дар Россия бошад, метавонед бо мо ҳамкорӣ кунед ва бо сифати хуб бо як дӯстона ҳамкорӣ мекунем, бародарона. ва шахсоне ки бошед, ки мошин мехоҳед барои мисол худатон, барои бародаратон, барои падаратон, барои як хешаванди наздикатон, хулас фарқ надорад, метавонед ба мо пешниҳод кунед ва мошинҳои босифат ва хубашро ба шумо расонданем. хусусан касое ки бародаро мехоҳед, масалан ҳастанд шахсоне ки пул доранд, пулро пайдо карданд, солҳо дароз кор карданд, аммо намедонанд чӣ гуна пулро тиҷорат кунанд, метавонед ки бо мо муроҷиат кунед. мо суҳбат карда ҳамроҳи шумо хоҳед аз кӯриё контейнер бор карда, хулос шарту шароитеро бо ҳамдигар муошират мекунем ва ҳамкориро давом медиҳем. Шартҳои мо осон ва бо тариқи қонунӣ, бо сифати аъло. Яъне
оиди аккаунтҳо ма хеле чанд вақт боз хостам суҳбат кунам. имрӯз вақташ фаро расид, бо шумо суҳбат кардем. Шояд ки рӯзҳои аввал ба мо каме душвор бошад, шояд ки камбудиҳо аз тарафи мо ҳам бошад, зеро ҳар як инсон бе камбудӣ намешавад, хусусан дар тиҷорат. Шояд ки камбудие ки бошад, мо аз аввали кор да мо бошад. Кӯшиш мекунем дар рафти кор камбудиҳоро ислоҳ кунем ва бо сифати аъло кор кунем. оиди мошинҳо ва тиҷоратҳои дигарам ҳаст дар даруни Корея. Бошад шахсоне ки тиҷорат кардан хоҳед дар даруни Корея, бисёр аст тиҷорат дар инҷо. Беҳад тиҷорат осон аст, аммо маблағаш камтар калон. Яъне ки тиҷоратҳои калон, шахсе ки бошад хоҳед ки тиҷоратҳои даруни Корея тиҷорат кардан хоҳед, намедонад чӣ хел ва шарикӣ кор кардан хоҳед, марҳамат, мо аллакай зиёда аз 5 сол шид кору фаъолият дорем дар даруни Корея. Бисёр наздикиҳошро омӯхтем ва бисёр корҳоро аз сар гузарондем. Ба ҳамин хотир метавонед пешниҳод кунед, суҳбат мекунем, маслиҳат мекунем ва ҳамкорӣ мекунем оиди тиҷоратҳои даруни Корея. боқи дӯстони азиз, дар паноҳи худо ва аз тарафи шумо дастгирӣ, аз тарафи мо бо сифати баланд кор кардан ва хизмат кардан. албатта лайк ва комментарҳои худро нависед ва ба дигарон равод кунед видеоро, то ки дар рӯзҳои аввал ба мо кор осонтар шавад, як эҳсоси дӯстонаро аз шумо дар худ бубинем, то ки мо дубора энерҷӣ гирем